Азия Плюс. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии Азия Плюс низ бубинед. баъди тирпаронии марзбонон дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон, прокуратураи генералии Қирғизистон бо моддаи ҷиноят зидди сулҳ парванда боз кардааст. ин ниҳод гуфтааст гурӯҳи байниидоравӣ ба таҳқиқи қазия машғул аст. дар тирандозии сарҳадоти Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 12 апрел як сарбози тоҷик кушта ва аз ҳар ду тараф чанд тани дигар захмӣ шуданд. мақомоти Тоҷикистон дар сарзадании ҳодиса нерӯҳои Қирғизистонро айбдор карданд. Бишкек дар навбати худ масъулиятро бар дӯши марзбонони тоҷик гузоштааст. Тоҷикистон қасд дорад то соли 2024 содироти сементро то ба 2 миллион тонна расонад. бармеояд аз нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодӣ барои солҳои 2022-2024. дар назар аст ки то 2 соли дигар ҳаҷми истеҳсоли ин масолиҳи бинокорӣ ба 7 миллион тонна расонида шавад. гуфта мешавад ки ҳаҷми истеҳсоли семент афзоиш меёбад, аммо дар ин баробар талаботи дохилӣ низ ба ин масолиҳи бинокорӣ зиёд мешавад. феълан дар ҷумҳурӣ 16 корхона ба тавлиди семент машғул аст ки иқтидори солонаи онҳо 5 миллиону 600 ҳазор тонна маҳсулот арзёбӣ мегардад. дар хатлон барои шаҳрвандони Афғонистон ки ҳамчун паноҳанда вориди Тоҷикистон гардиданд, урдугоҳҳои муваққатӣ сохта шудааст. ба иттилои Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда бошгоҳҳои муваққатӣ дар деҳаи саноати ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ҷойгир мебошанд. феълан 64 хаймаи чӯбкоришуда барои паноҳандагони эҳтимолии Афғонистон сохта шуданд. ҳамаи онҳо бо нерӯи барқ ва оби ошомиданӣ таъмин мебошанд. илова бар ин дар дохили хаймаҳо ошхона ва ҳаммом низ ҷой дода шудааст. дар қаламрави кишвар айни ҳол 15 000 нафар гурезагон аз Афғонистон ба қайд гирифта шудааст. шуруъ аз имрӯз 15 апрел то 30 декабри соли равон бинобар оғоз шудани корҳои сохтмонӣ дар кӯчаи Зарафшон аз хиёбони Нусратулло Махсум то кӯчаи Алишер Навоӣ ҳаракати ҳамагуна воситаҳои нақлиёти автомобилӣ муваққат танқад карда мешавад. дар ин бора шаҳрдори Душанбе хабар медиҳад. тибқи қарори мазкур, Душанбе нақлиёт хадамот расон, шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва раёсати хадамоти назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар Душанбе муваззаф гардиданд ки самти ҳаракати нақлиёти автомобилии мусофирбарон тавассути кӯчаҳои ҳамшафат муайян намуда ва дар нақшаи хатсайрҳои нақлиёти автомобилии мусофирбар тағйироти дахлдор ворид намоянд. пагоҳ 16 апрел бахшида ба рӯзи пойтахт ниммарафони 12 байналмилалии Душанбе баргузор мегардад. ниммарафон соати 9 оғоз гардида дар он варзишгарон аз минтақаҳои кишвар, бародар шаҳрҳои Душанбе ва дигар хоҳишмандон ширкат мекунанд. ниммарафони Душанбе аз соли 2010 ҷониб дар рӯзи пойтахт ки шанбе 3 моҳи апрел таҷлил карда мешавад баргузор мегардад. тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе, наврасони аз 8 то 10 сола дар масофаи 3 километр, аз 10 то 12 сола дар масофаи 5 ва аз 12 то 15 сола дар масофаи 8 километр сабқат мекунанд. бин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook ва Instagram низ бубинед.